салом мухлисони барселона ва канали барсатиҷӣ. Бозгашти Дембеле ба майдон ба таъхир афтудааст. Иниго Мартинес бозингари барселона ояндаи абде дар барса норӯшан боқӣ мемонад. Гюндаган розӣ аст ки ба Каталония ояд. Ана Рафиня бошад ба Англия бармегардад. Ин ва дигар хабарҳои дастаи барселонаро имрӯз дар навори худ ба шумо пешкаш мекунем. Чун ҳар вақта чанд сония вақти худро сарф карда обуна шавед ва лайк зери ин навор гузоштанро фаромӯш насозед. барои дастгириятон сипосгузорем. дӯстон, ёдовар мешавем ки навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. Ҳама гуна рақобатҳои футболиро маҳз бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибу диданӣ гардонед. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barca. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. ҳамлагари фаронсавии дастаи барселона Усмон Дембеле дар марҳилаҳои охири барқароршавӣ қарор дорад. Усмон пеш аз ҷароҳат бардоштанаш яке аз бозингарони калидии дастаи барселона гашта буду дар ғалабаҳои даста саҳми калон дошт. маҳз баъди аз майдон дур шудани ӯ нокомиҳои даста дар мусобиқаҳои аврупоӣ ба қайд гирифта шуд. дар баробари Дембеле Педри низ ҷароҳат бардошту ба пуррагӣ сиҳат нашуда боз ба бозиҳо ҳамроҳ шуд. ин барои бозингар мушкилиҳои калон овард ва ҳамакнун Педри барои пурра барқарор шудан вақти бештарро сипарӣ мекунад. ин барои духтурони даста дарси калон шуд ва онҳо намехоҳанд ки бо Дембеле ва дигар бозингарони ҷароҳат дошта низ чунин ҳолатҳо рух диҳад. Усмон Дембеле ки дар баробари дигар мусалмонҳо дар моҳи шарифи Рамазон рӯза медорад, ин барои барқароршавиаш каме вақти зиёдро талаб кард. даста барои Усмон рӯйхати махсуси хӯрокҳоро пешниҳод намудааст ки барои дуруст тавобат ёфтан кӯмак мекунад, вале ба инам нигоҳ накарда гуфта мешавад ки баъди моҳи шарифи Рамазон Дембеле бояд ҳадди аққал як ҳафтаи дигар ба тамринҳо ҷалб шавад. ҳамакнун мунтазир мемонем ва агар ягон мушкилие садди роҳашон нашавад, Кристенсен ва Дембеле ҳарду дар бозии муқобили Бетис ки рӯзи 29 апрел баргузор мешавад, дастрас хоҳанд шуд. ба фикри шумо бо омадани Дембеле бозии даста хубтар мешавад ё не? ҳатман фикри худро оиди ин бозингар дар комментария қайд кунед. баъд аз ғалабаи Манчестер Сити муқобили Бавария дар Лигаи Чемпионҳо, диққат ба нимҳиматгари дастаи англисӣ Илкай Гюндаган аз ҷониби Барселона бештар шуд. маълум буд ки Гюндаган дар рӯйхати бозингароне ки дастаи каталонӣ мехоҳад ба ҳайаташ ҷалб кунад шомил мешавад. нақши ӯ дар ғалабаи Сити муқобили машинаи олмонӣ калон буд ва устувории хатти нимҳимоя маҳз аз бозии ӯ вобастагии калон дошт. дирӯз яке аз рӯзноманигорони варзишӣ ки бештар хабарҳои санҷидашуда ва боваринок ба нашр мебарорад, Хави Мигел хабар додааст ки омадани Гюндаган ба Барселона аллакай ҳаллу фасл гардидааст. худи бозингар ба пешниҳоди Барса ҷавоби мусбит додааст. аммо вале лекин мушкилии лимити иқтисодӣ барои музди маоши бозингарон иҷоза намедиҳад ки Илкай ба Барса шомил шавад. Барселона ки агар майли зиёд барои овардани бозингарони ҷадид дорад, бояд ки ба фурӯши бозингарони камфаъол ё нолозим барои даста сараввал рӯй орад. ҳоло ҳам дар ҳаят бозингароне пайдо мешаванд ки музди маошашон аз нормае ки роҳбарияти нав муқаррар кардааст зиёд мебошад. барои мисол Бускетс то ҳол шартномаи нав ба имзо нарасонидааст ки маошаш коҳиш дода шавад. гуфта мешавад ки Барса ба ветерани худ шартномаи нав бо кам кардани маош то ба 3 маротиб, яъне 7 миллион евро пешниҳод кардааст. ин амалкарди даста на танҳо барои овардани Гюндаган, балки барои омадани Месси ҳам саҳми калони худро мегузорад. Иниго Мартинес бозингари Барселона. нимҳиматгари Атлетик Билбао тибқи баъзе аз хабарҳои инсайдӣ аллакай бо Барселона шартномаи пешакӣ то ба июни соли 2025 имзо мекунад. Иниго Мартинес тақрибан як моҳ пеш аз ташхиси табибони Барса гузаштааст ва тарафҳо бо ҳам қарордоде тартиб додаанд ки баъди ҳалли ҷузъиёти охир Иниго ба он имзо хоҳад гузошт. шартнома бо Барселона каме маоши бозингарро бештар аз дастаи қаблияш мегардонад, вале пул сабаби асосии гузариши бозингар ба Барселона нест. худи Мартинес ки аллакай 31 сол дорад, чунин мешуморад ки вақт барои рақобат кардану ба даст овардани ҷомҳо кам дорад ва бояд ки бо дастаҳои бузург ба ин орзуяш бирасад. масъалаи овардани ин бозингар бо сабаби моҷарои охири даста оиди ришватдиҳӣ ба доварон каме тӯлонӣ шуд, вале Матео Алеманӣ ва Жорди Кроев ӯро розӣ кунониданд ки ба Барселона шомил шавад.
ҳадафи ояндаи барселона ин нигоҳ доштани бозингари дар иҷора будааш абде мебошад. яъне барса мехоҳад ки баъди итмоми муҳлати иҷора абдеро ба ҳайати асосии даста шомил созад. сабаби асосӣ бошад бозиҳои натиҷабахш гузаронидаи абде дар ҳайати осасуна ба шумор меравад. барои барса иҷрои ин кор ба осонӣ даст намеёбад, зеро даста сараввал бояд ки аз байни Рафиня, Фати ва Торрес якеро бо нархи хуб гусел кунад. ба даста маблағ лозим аст ва бояд ки яке аз бозингаронашро фурӯшад. дар сурати рафтани яке аз ҳамлагарон абде ивазкунандаи он мешавад. варианти дигар ин ки агар пешниҳоди хубе бештар аз 20 млн евро бобати абде низ шавад, барса онро баррасӣ хоҳад кард. барселона ҳарчанд аз рушди ҳунари Рафиня розӣ аст, вале аллакай челси ба ӯ мароқ зоҳир кардааст ва дар равзанаи гузариши тобистона барои ба даст овардани Рафиня талоши худро мекунад. дӯстон, барои шумо бозии кадом ҳамлагари даста писанд аст? киро шумо аввалин шуда аз даста гусел мекардед? фикри худро дар комментария нависед ва пайгири наворҳои ҷадиди мо бимонед. хайр дӯстон.